умуман агар гирим агар вазифаи меъда ва рӯда ин хӯрок дар меъда рӯда асосан дар меъда аз 4 то 6 соат меистад. Ин вобаста ба намуди хӯрок аст. Агар хӯрок намуди гӯшт бошад ва бисёртар меистад. Агар намуди агар гирим мисол хӯрокҳои таомҳои якум мегӯянд, онҳо аллакай 2-3 соат хӯрок дар меъда истода ба рӯдаи 12 ангушта мегузарад. рӯдаи борик аз 3 қисм иборат аст. Ин якум рӯдаи 12 ангушта мебошад ки баъд аз меъда хӯрок ба рӯдаи 12 ангушта мегузарад ва дар он ҷо маҷрои ҷигар талхадон яъне талха мегузарад ва маҷрои ғадуди зери меъда мегузарад ки бо ҳам омехта шуда хӯрок ҳазм мешавад ки дар таркиби ин луъобҳо ферментҳо ҳастанд. амилаза, протеаза, липаза ин ферментҳо аст ки ҳар як намуди вазифаи худашро иҷро мекунад. умуман хӯрок дар меъда гуфтем ки 4-6 соат меистоду хӯрок ба монанди шавламонанд мешавад. барои чӣ? барои он ки дар он ҷо луъоби меъда ҷудо шуда, яъне сок ва муҳити меъда турш мебошад. дар он ҷо хӯрок безарар мекунад, ферментҳои фаъол мегардонад. ин вазифаҳои меъда бисёр аст. умуман гирем агар мухтасар карда, хӯрок дар меъда ба монанди шавламонанд шуда ҳар 1.5-2 дақиқа хӯрок бо миқдори кам ба рӯдаи 12 ангушта мегузарад.